ассалому алейкум мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастем. муроҷиати ман ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон: аз шумо хоҳиш менамоям ки кадом шаҳрвандоне ки аз ширкати Madina Tour акс дар рӯи экран, яъне аз Самардин зарал дидааст, зарали молиявӣ ёки зарали рӯҳӣ, чӣ арзу шикояте доред нисбати ширкати Madina Tour, номи аслияш Самардин мебошад, хоҳиш менамоям ба шуъбаҳои ВКД-и ҷои зистатон бо тариқи ариза пешниҳод намоед. мардуми шариф Тоҷикистон, агар аз ватан берун бошем, WhatsApp, Telegram дар рӯи экран. Madina Tour яъне эшони Самир дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ҷабр дидаҳо ба як гапи шумо мара қар кардааст, мегӯед ку мо соҳиб надорем. соҳибдорем шумо. ҳеҷ вақт ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шикасти ягон шаҳрвандшо намехоҳад. ин хел мошеннико ҷошон бояд пушти панҷара бошад. WhatsApp, Telegram дар рӯи экран. эҳтиромона хоҳиштон мекунам. интизори занги шумоем. як ҷон ташаккур.